одамои пеш мегуфтанд ки фикри хунукиро дар гармӣ карданд дар кӯрай. сезони хунукӣ ки омад, баъд ларзида ларзида ҷои гарм мекоҳӣ. барои ҳамин пакаузи гармай раҳу рӯ лой нест, боду борон нест, дар фикри захираи зимистона шавем. ҳози хариди бурд кардӣ. ӯ пуле ки дар зимистон 1 тонн кӯмир мехарӣ, ҳозир 3 тонн мехарӣ. ӯ пуле ки дар зимистон 1 линча кӯмир мехарӣ, ҳозир 3 линча кӯмир мехарӣ. бо азовуша намегӣ исмери лой, усмери лой, хара ҷилки рав ай пеши магазин кӯмир хар гир биёр, азовуш дар гуфтуга поки пули 10 тонн кӯмири дигар. барои ҳамин мардуми ғариб, бачаҳои дар қишлоқ калон шудагию дар қишлоқҳо зиндагӣ мекардагӣ, ҳозир ай паи кӯмирхарӣ шавем. кӯмири арзон ай пака вақта дастафкаш бепул. ин марда худаш дулан дорад, кӯмири тоза, ҳамин кӯмир маъқулу чуд нагир. зангу исмоил кӯмират безе. лекин ман боварӣ дорам ки иншаалло раҳмат мегӣ. ман худам ҳамин одам 2-3 сол шуд кӯмир мехарам. бовар кун зимистон тоҷикистонда набудам, охи ҳамин хунукӣ одам роҳата. ин ними қакша дар печка мепартои, печкаро девона мекунад. какшто кӯмири айни ай, кӯмири масчо ай. занг заненша нарх навоша ай худаш пурсен хезе ҳезум надоштагӣ дар паи ҳезумат шаву, кӯмир надоштагӣ дар паи кӯмират. ин гармиёро худо додагай, ин гармиёро истифода бурдан дар кӯрай. пулу мула кам расход кунен дар мулки ғариб буд, ҷамъ кунен, роҳӣ кунен хона мусафеди падар да гӯ ки ай паи кӯмирро ҳезум шава. алло нигаҳбонтон. ҳозир мегӯянд ки исмоил девона шуда, чӣ шуда ита кӯмира реклама кардаси. инам чизи рӯзгори зиндагӣ, бе ин намешабо, бе ин ҳамун гуфтуи гапо печкат гарм набоша ки ҷо гарм меши охи. барои ҳамин кадоме додон дар кӯрай нами рақамода занг занен. дастафка ноҳияҳои тобеи марказ, ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри ваҳдат, тарафи ҳисор, шаҳри нав, регат, ноҳияи варзоб, иҷоҳо ҳамаш бепулай дастафкашон. ҳамун просто то ҳамун пули кӯмира платид мекунӣ, халос мебаранд дар даҳани дари хонат мерезанд. рав аюҷа каш гир биёр, бо як мошини дига заказ ка аю пеши магазин бор куна то хоната гира биёра. и азови кӯмиркашиву кӯмирлинчакуниву инша намегӣ. мебиёра ҳамин даҳани дари кӯмирхонада холӣ мекуна. як лапоткаро як гудак да метид 50 сум пули дигааш мети мегира дар дарини кӯмирхона дангала мекуна. халос зато зимистон 3 моҳ роҳат. алло нигаҳбонтон.